вақте ки мо одама мегӯем ки хон 1 сол ба кори 5 соли дигаро натиҷаша ба даст мебиёрӣ, вай мегӯяд ман вақт надорам. ин айнан монанди ҳамон шофёре ки мегӯяд ки ман душанбе рафтанам саросимаам, бензин рафтам, ба вақт надорам. не ки на самом деле 1 сутка вақташ нест мешавад. барои ҳама агар ки одам хонад, майни сараш тез мешавад, скорост мышлениеш, фикронаш скорост тез мешавад. баъзе бачаҳо бинед ягон задаша мемонад пешаш ба ҳис намекунад, наметод ҳал кардан, суткаҳош қатъи фикр мекунад. баъзе бача бинед скорост мышления астрота ума ҳамин хел тез аст ки ҳамин масъала пешаш мемезад, на тебе ҳал кардан мегирад, на тебе ҳал кардан мегирад. чунки ман гумон мекунам ки бадбахттарин чиз дар дунё ҳамин аст ки агар ки инсон худаша инкишоф нодода равад дар ин дунё. бадбахттарин чиз дунё ҳамин это трагедия. бадбахттарин чи ҳамин аст ки худованд ту ба таланта дод, ҳунара дод, не ки ту ҳавая истифода кардан натоистӣ. асабе ки ва истифода кардан натоистӣ, зиндагӣ пас бурдӣ. муҳтоҷӣ қадди зиндагӣ гузашт, хоре қадди гузашт, алами дил қадди гузашт, дуре қадди гузашт. ин бадбахтӣ аст. шумо бояд ки оила кунем ки мо бояд ки Тоҷикистона ранги дигар давлатҳои ҳамсо мо бояд сравнават накунем, муқоиса накунем. чӣ ба мо якдигаро мо қадди ғурбат карда ҷанг кардем бе ҳечи 10 сол. шумо Тоҷикистон ҳамин соли 2009-2015 изу нашагиред, ҳамин 10 соли охираша гиред, пешангиша нагиред. шароит набуд, мир сулҳ набуд, мушкилиҳо буд. Тоҷикистон ободиша ваш ҳамин 10 соли охираша ба ҳисоб гирифтан дар кор. барои ҳамон тамоми мардуми тоҷик ина дарк карда омада ин ватан ба ақалан якта дарахт шинонад, омада ақалан як хишт гузорад, омада ақалан омада як чӣ кунад. медонед чӣ ба Ловаршо ҳамин ватанко сахт муҳтоҷи фарзанди тавоноӣ аст. ин ватан ҳозир муҳтоҷи он фарзанде ки шабрӯз шиста критикават мекунад ку, ин хеле фарзанд ба муҳтоҷ нест ҳозир. ин ватан ҳозир муҳтоҷи фарзанди тавоноӣ. кадом як фарзанди тоҷике ки камакак тавоноӣ дораду, камакак меҳр дорад дар ин ватан, ман орзу мекунам ки омада инҷа ба шиста қабати мо ба як чӣ кунад. ба ман бана шудан аст. оё аз қиморбозӣ касе боло рафтааст? ҳатто савол доданд ки қиморбозӣ кунем ё на? медонанд аз ҷиҳати диниш дуруст нест, аммо аз ҷиҳати бизнесменӣ, аз ҷиҳати фикронӣ ин чизҳо чи аст? оё дар таърих омадааст ки касе ҳамин қимор қати миллионер шудааст? ман бисёр одамо қати вохӯрдагам. ман медонам бизнесменое ки 15 казино дошт. медонам бизнесмене, медонам ки таги зиёда аз 50 не 60 чанда букмекерская контора дорад. ман бисёр бачаҳо медонам. не ки пуле ки меёбанд баракаш нест. пуле ки меёбанд вай результат надоданай. ман диданам. пул кор мекунанд, яке пул нест шудан мегирад. пул кор мекунанд, нест шудан мегирад. чиба ки вай ба баракаш нест вай пула. шумо журнали Forbes кушед, ягонта намеёбед миллионер ё миллиардер таърих ба ки букмекерская контора ба история ба мондааст, ё ки казино карда история ба мондааст, ё ки ягон чӣ карда намеёбед. ва пулдор шудагӣ не ки бояд ҳам пулаш бо нест шуда мебаровад. сарватмандӣ количество пул нест бачаҳо. одамо гумон мекунад ки камбағалӣ ин бепулӣ асту нодорӣ асту, сарватмандӣ ин чӣ қадр бисёр пулдорӣ ай. не, камбағалӣ ин кам будани фаҳмишай, беилмӣ аст камбағалӣ. ана сарватмандӣ ин образи ҳаётай, тарзи ҳаёту тарзи зиндагибарӣ ай. ин вай бепулӣ, вай ин количество пул нест сарватмандӣ. ман ягон каса ман ягон ҷо надидям, на журнал Forbes ба, на ягон грамота гирифтагиша надидям, ягон ҷо надидям бачаҳое ки мисол ҳамин ҳисоб даромади калон гирифтагӣ боша. баъдан баромадҳои шуморо агар ки тамошо кунем, нафароне пайдо мешаванд, яку ду нестанд. дарҳол чӣ мегӯянд? ба ҳамон лаҳҷа гӯям, иҳо мошенниканд, иҳо мошенниканд. дар ин бобат чӣ гуфтанӣ доред? диловарҷон, нигоҳ кунед. медонед ҳама кия бисёртар мошенник мегуфтанд дар дунё, дар ҳамин таърихи инсоният? пайғамбароя. ҳама мошенникое ки мегуфтану сангсоршон кардану куштаншон, ин пайғамбаро буданд. нигоҳ кунед. пайғамбари Иброҳима падараш алова партофт.
падараш через маҷбур кард ки алоқате мегузарӣ. Сабабаш ҳамин шуд. нигоҳ кунед, ман ҳар боре ки ман ба пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам сангсор кардам. шаҳри Таиф ба хотиртун бааст? ва мехунем ку, мебинем ку. нигоҳ кунед. пайғамбар Юсуфа бародарош фурӯхтанд. дурустме? ман ҳар боре ки сарам ба як чӣ мебиёд, ман оила мекунам ки мана ин хел. агар ки ту ба корат ба дигарон механдану писханд мезанану ҳурмататан вай намекунану инкорат мекунанд, ҳаёти пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам хотират ба биёр. агар ки ту ягон кор ба афтидию, роҳи наҷотат намеёбӣ. пайғамбар Юнуса хотира биёр ки дарони кит ба мод, ки худованд ҳамун ҷам надошта дод. агар ки ҳар боре ки ту додару хоҳарату хештовор як рафиқат придат мекунад ку, тақдири пайғамбар Юсуф хотират ба биёр. агар ки ту падараду дази ҳамин наздиктарод дастгирӣ мекунад, ҳаёти пайғамбар Иброҳима хотират ба биёр. вақте ки ин гапи ма ҳазил нест. нигоҳ кунед, гӯши одам ҳамун гап пешонида метод ки ақли одам фаҳмад. чашми одам ҳамун чизе дида метод ки ақли одам гирад. инсон аз ақлаш боло фаҳмида наметод. худо надиҳад ҳеҷ чиз намешавад. суол чунин аст ки худо надиҳад ҳеҷ чиз намешавад. ҳама чӣ ба розуги худованд мешавад. не ки худованд уже додагӣ аст. ҳамин шумо ба ҳаёт дод ку, 24 соат вақт дод ку, саломатӣ дод ку, шумо ба лаёқати фикрона дод ку, чашми бино дод ку, шумо ба худованд уже дод. ҳамин ҳозир мана соҳбати ману шумо гӯш карда истодагӣ бошад ку, уже худо дод. чи балки ҳамон вақт мумкин ҳамин бачае ки ҳозир соҳбати ману шумо гӯш кардан аст ку, ҳамин ягон вақт дуо кардагӣ. худо ба ният карда гуфта ки эй парвардигор, ман ба як роҳи наҷотам нишонте, барои ҳамон як чиз сабаб шуда ҳамин ҳозир ману шумо гӯш карданай. ягон вақт худованд намебиёд ки хонатон ба гӯшатон ба гап занад. фаришта намебиёд ки гӯшатон ба гӯд ки хейр ин кора кун, вай кора кун. фаҳмиданед? ҳамин соҳбати мо гӯш кардагӣ ба сабаби китоб, ба сабаби ману шумо, ба сабаби як кас худованд мегӯд. парвардигор ҳамин хел одам ба мерасонад. анакуне ки инсон худаш бояд ки ҳаракат карданаш даркор ки ҳамон ризқи худо додагиа ҷамъ карда гирад. мана нигоҳ кунед, ман ҳозир шинам худо натия, худо тиҳад мешад гуфта ҳамин помидора нашинонам, помидор ҳосил метиҳад? не, ман ба шабу рӯз меҳнат мекунам, баъд худованд баракаша метиҳад. нигоҳ кунед, қисми хизмати инсона, қисми хизмати парвардигора. ин парвардигор ду тақсим кардагӣ. нигоҳ кунед, мана замин ба меҳнат кардан, хизматаша ҳалол кардан, ина технологияша донистан, тухми нағза ҷудо кардан, ин нигоҳ кунед, ин ҳисси қисми деҳқон. нигоҳ кунед, не ки деҳқон як мана мин дони помидора мешинад ку, нигоҳ кунед, як помидора ду помидор кардан деҳқон наметод. ана инаш дасти худованд ба. худованд ҳама ба метиҳад. ин гап дурӯғ аст ки худованд вай ба додасту бане. касе ки меҳнат кунад метиҳад. чӣ ба? сураи пророк аст. қуръон ба пророки, пайғамбарон. ана мо сура хунем мебинем. нигоҳ кунед. ман вайша русиша бисёр мехонам, мегӯм да тавсираша. Юсуфа аз чуқури чоҳ гирифта мо правители вай кардем, египет кардем. ҳамин хел мекунем ҳар шахсе ки мо ба аз сидқи дил боварӣ карда хизмат кунад. диққат кунед. Ноя, пайғамбар Ноя, мы сделали, мы оправдали пророк Ноя перед его кавмом, спасли всего потомкам. Диққат кунед, мы так и сделаем с каждым, кто верно служит нам. Моисея, ҳамаш ба гуфтагӣ дия, ҳаме пайғамбаро ба унҷо гуфтагӣ, бо ҳар як чиз гуфта, қаққиш ба гуфтагӣ ки ҳар касе ки мо ба ҳалол хизмат кунад, мо ҳамун ба ҳамин кора мекунем. ҳамин сура ки ман хондам, чандин баро фаҳмидам ки ҳар як инсон ба шансай. ҳамин инсон ба шанс. бисёр пайғамбаро аз таваллудшон пайғамбар набуданд. баъд пайғамбар шуданд. агар диққат карда хонем, мефаҳмем. барои ҳамон ҳар якти шумо шанс доред, ҳамватанои азиз. ягон вақт худатон фиреб накунед. пул бошад, мисол фикронаи камбағале чӣ ай? Мегӯяд агар ки ман қарз ба намеафтудам, агар ки мисол налог зиёд намебуд, ба вақттар агар сар мекардам, агар ки ман серфарзанд намешудам, агар ки ман маълумоти олӣ медоштам, агар ки мо шароитимон беҳтар мебуд, агар ки ман ба як кас ҳозир биёду 2-3 сум пул диҳад ки ман кор кунам, агар ки як кас як бор дастгирӣ кунад, корам пеш мера. ҳамин фикрҳои камбағале ай. ин чизҳо шумо мушай мекунад. ин чизҳо шумо ягон бор пеш рафтан тақдирон дига карда наметавад. фақат аз худо ба дуо кунеду меҳнат кунеду ки ман бояд ки ин кора кунам, ман бояд ки ин кора ба сараш шавам, бо ёрдами худованд ман бояд ки ин кора кунам. шумо интихоб кунед, қарор кунед ки ман ҳамин кора мекунам гуфта, ба худованд баракаша метиҳад. гумон мекунам ки аз ин гуфтаҳои мо мардум аллакай ба худ чизе бигирифт.
дастари мардуми мо мебинед чӣ хел қолабасозе. ҳамин мактаб меёнад тамом мекунанд, шаҳри бегуна меёнанд ва гум мекунанд ки фақат мардикория метавон, ё ки гум мекунанд ки фақат бозор ба ҳамин овоши фрукти фурӯхтана метавон, ё ки гум мекунанд фақат ҳамин сухафрукти фурӯхтана метавон, ё ки фақат стройка рафта кор кардана. ман мехоҳам ки қолаба шиканем. ман орзу дорам ки халқи ман дига мардикорӣ накунад. шумо мефаҳмед ин гапи мана диловар? ман намехоҳам дига халқи ман кори сиёҳ кунад. чунки ман азоби мардикория ман дидагӣ. ман 6 моҳ дар кӯча зиндагӣ кардагӣ. азоби мусофирия ман дидагӣ. ман намехоҳам ки дига халқам мардикорӣ кунад. ман мехоҳам ки халқи ман ролаи илма шуда пулкор кунад. чӣ ба ки мардикорӣ ҳамин тоҷикомо гапи хуба. хокистар лой намешавад, мардикор бой намешавад. ҳамту нигоҳ карда бинед, баъзе бачаҳост ки 10 сол 15 сол аст мерад мардикорӣ карда мебиёд, зиндагиш дига нашудааст. ҳо камак хона ремонт кардааст, мошин харидааст, тӯй кардааст, неки проблеми даромад ҳал нашудааст. ҳамон пишхеле ки намерасид пулаш ҳамон хел гаштааст. ман мехоҳам қарз мекунад бумерад. бале, барои ман орзу дорам ки халқи мо анако меҳнати илмиш нохӯрдана ёд гирад. чунки ки ин миллата бепеш бурдан накун, ватана ба пеш бурдан накун. халқи мо халқи донишмандае. просто ҳаваи худаш ба бовариша пайдо карданаш дар кор. манам шароит надоштам. медонед ман чӣ ба ин гапҳоя мегӯям? чӣ ба мана худованд ҳамин хел кард? ман гумон мекунам ки ҳамин худованд мана ҳамин равоқати бурд ки ҳамчун як пример бошам барои анамон бачаҳо. медонед чӣ ба? чӣ ба ки ман ба на тағоим чиновник буд ки ман ба ёд тиҳад, тендер гирифта тиҳад, ё на аз падару модарам бойгарӣ бисёр мондааст. мақсади гапам чӣ? кадом тоҷик гӯе ки хе як кор кун, мегӯяд ки тағод набошад ҳичӣ намешад кардан. чӣ ба ин гапа ки мегӯяд? ҳамон одаме ки худаш ягон кор накардааст. ман фахр мекунам ки тоҷикам. меҳри ватану меҳри миллата пулқати харидану фурӯхтан намешавад. ин беақли кадом инсоне ки беақлай вай ҳамин гапа мегӯд шумо ба неки одаме ки мефаҳмад кун. ман ҳазорсолаҳоша оила мекунам иловар. ҳазорсолаҳоша ки оянда халқи ман як кас бам ақаллан камак таъсириш ба халқи ман чӣ хел зиндагӣ мекунад. як кас зиндагиш беҳтар шуд ва ҷамъият якта ангура дида ранг мезанад, инаш аста аста беҳ шуда мекунад.